Ва ба даст оварда имтиёзи аввалро соҳиб шуданд ва ҳоло дар бозии дуюм акнун барои мунтахаби Тоҷикистон партофти Амирбек Ҷурабоев ба канори майдон ирсоли ту ба ҷаримагоҳи дастаи Муғулистон гол мекушояд дар оғози дақиқаи 81 дар оғози даҳаи охири бозӣ ва воқеан ҳам миллипӯшони мо тавонистанд садди муғулҳоро бишкананд дар ин вазъият ва ҳисоби бозӣ кушода мешавад. воқеан ҳам Даврон Эргашев дар бозии имрӯза ду имконият дошт ва аз ду имконият воқеан ҳам як фурсати бисёр ҳам хатарнокро барои муғулҳо фароҳам овард, вале дар имконияти сеюму имконият надор ба бозингарони мизбон ва бо сар тӯбро вориди дарвозаи Муғулистон намуд. Партофти бисёр ҳам зебо аз ҷониби дар ҳамин лаҳзаҳо овард. Такрори ин вазъиятро бубинем бинандагони арҷманд Эҳсони Паншанбе ки канори худро иваз кард ба канори рост. албатта дар якчанд бозиҳои байналмилалӣ ҳатто Копа Америка ҳоло қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз ҷониби Искандар ва корти сурх. бале Искандар як корти зард дорад дар даҳаи охири бозӣ. Искандар ҳам дастовар шуд. Хаттаб ҳам ба хотимаи худ мерасад. Мо интизорем садои ниҳоии ҳуштаки ӯро, вале ҳуштаки ӯ ҳоло то кунун садо надодааст, баланд нашудааст. Аниқтараш 4 дақиқа илова шуда ба анҷом мерасад ва ҳамин тавр бозӣ байни дастаҳои Муғулистон ва Тоҷикистон